Ҳама и кор ҷавобгарӣ дорад. Як бор билет гирифта сӯхтай. Ки шумо тоҷикои худтона ба ҷое ки дастгирӣ кинед, ба Салому алейкум ба ҳама бародарон. Ине бародар як бор билет гирифта сӯхтай. Тимкарта бо гирифтия? 6600 билет гирифтастам. Канали ки буда? Короче, ҷо шудам. Не, не. А интернет гирифта. Барои ҳамин, бародаро, вақти а интернет билет мегирӣ, эҳтиёт шавед. Эҳтиёт шавед, не ҳамин одамои конкретно набошанд, вообще билет метавонед нахаред. Бародар, хеле дар ҳамин ҷа билет гирифтӣ, а интернет а фиреб кардам. Чанд сумта билет гирифтӣ? 14,5 билет гирифта будам. 14,5 ҳазор. 14,5 ҳазор. Ана ҳозир бо обратно худам билет гирифтастам, 26 600. 26 600 сум. Барои ҳамин, бародаро, вақте ки одаморо намедонед, намешиносед конкретно, бояд ҳар як одаме ки билет мефурӯшад ё блогерое ки ҳамин шумо да рекомендовать мекунанд ку, бояд ҳамиё ҷавоб бутиҳанд, барое ки одамое ки реклама мекунанд, шумо основной ҳавайёро доверять мекунед, билет мехаред, правильно? Барои ҳамин кадоми блогере ки, масалан, реклама мекунад, бояд ба ҳамун рекламош ҷавобгӯ бошад. Шумо мардумро фиреб накунед. Мардум уже инама аэропорти Жуковский дам якта не, чандин одаме ки билетҳои фальшивый дорад. Ма чанд каса дидам охади. Муроҷиат ба ҳамун бадбахтое ки мардума фиреб мекунанд. Аллоҳ хортон кунад, касофато. Бо ҳамун шахсҳоеро фиреб мекунед, ки шумо ки ҳамун мебинӣ, ба номи Аллоҳ, дилет месӯзад. Касофато, ягон сағира девонара шумо фиреб кунед, ки биқаба дар кунтон чӯб бизана, пидаразо. Ба номи Худо, нахуд шумо хеле дар тав паскуда ниши одам шуда бошад, ки шумо тоҷикои худтона ба ҷое ки дастгирӣ кинед, ба ҷое ки аяк чиқири шумо бигире, бурорешона бигире, набаро шата задасе, ки мардум, масалан, чӣ кунада, дам чиқири телаш кардасе. Аллоҳ хортон кунад. Шумо видеоро тамошо кунед. Ҳам хали бадбахто ма чанд кас нависагия. Ман, рости гап, ҳамин одаме ҳастам, ки ҳами ответяк патветяк ҳам хали чизоро абсолютно бад мебинам. Не ки мебинам, ҳам хали касофато слишком бисёр шудагиан, слишком бисёр шудагиан. Бо ҳамон одамоеро худшон худмо худмон фиреб карда гаштем. И рӯз и, масалан, и ҳаромхӯрӣ, и мардума фиреб кардан, и долго намеравад. И ҳама и кор ҷавобгарӣ дорад. Агар дар и дунё ту ҷавоб надодӣ, дар о дунё ҷавоб метиҳӣ. Аллоҳ хорд кунад, худозада. Видеоро ждать кар. Ман, иншалло, ман номерота гирифтам, ман номерота гирифтам, ман тара мезанам, сайт пайтота мебурорам ку, ошкор мекунам ту худозада ки. Ман уже номерта гирифтам, ному фамилията гирифтам. Ҳамин одама ки фиреб кардагӣ ти, ҳамин одама не, ту ҳам се одам дар аэропорт буд, ҳам се одама ту фиреб кардагӣ буда, паданалат. Маяш, бародаро, дар амони Аллоҳ боша. Иншалло, видеоро ждать кунед. Дар ҳамин касофаторо ман видео накунам, набурорум, нашид.